ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем. хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки сураттои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астад. дӯстон, қарор дорад дар Россия, дар Москва, город Новорязанск гуфтагӣ астад, тарафи Московский област, яъне ки город Коломна. аз Москва тақрибан 77 километр роҳ мегӯяд то ҳамҷара. яъне ки ин хонаро мешавад ки дар қайда монен ягон бародари тоҷик агар гира ин хона аз як бародари тоҷик хомонай мешавад ки дар инҷа, яъне ки ба қайд гузорӣ мехотад, яъне ки хона дачани инҷа хона астад. хоб, дӯстон азиз, заминашон обшим 30 сотиқ замин астад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, баня, кухни, ошхона ва ҷои подвал барои банкамонӣ дорад. дарахтони мевадиҳанда ҳастад, нок астад, себ астад ва олуча. ҷои калоди сам дорад, ҷои радниковӣ дар наздикии хона хеле дайраи об мегузарад, роҳи кало пеши хона мегузарад. гирдашда лес астад, ҷои хубе одамо зиндагӣ дорад. тақрибан то райони Коломинера мегӯяд, Коломинера 15-20 минут роҳ мегӯяд. то Москва сентра мегӯяд, роҳона 77 километр роҳ астад. ҷои беҳтарин барои қайд мондан мешавад, мегӯяд соҳиб шуд, яъне ки барои ягон паспортгӣ, барои ягон чутон ҳамин хел ин хона, яъне хона дачни ҳисоби хона, ҳуҷҷатҳои хона 100%. бо нархи 1 миллион 800 рубл фурӯхта мешавад. бо арзон муомилаи хуба мешавад. Московский област, Новорязанск, яъне Московский област, город Коломина. ина рақамҳои россияшон навистагӣ астад. дар ин рақамҳошу имо васаб пайваст дорад. ҷои хуб аст ки ҷои парник, ҷои дарахтони мевадиҳанда ва ҳамин хел бениҳоят ҷои кушодӣ ва ҷои хуб астад. ба кадоми шумо ки маъқул астад, нархошон навистагӣ, номерошон 1 миллион 800 рубл бо муомилаи хуб дорад. як бародари тоҷики хумонай. марҳамат, дигар маълумотро аз рақамошон занг зада гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ астад. бадони азиз, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар павароти шаҳнбарӣ гуфтагӣ астад, кӯчаи Боғистон. шаҳри ҳисор, павароти шаҳнбарӣ, кӯчаи Боғистон. 6 сотиқ замин маҳсулот астад ки 14 хона кардагӣ тайёр ки обсвет дорад, ошхона, баня, кухни дорад. гирди хона полни худ маҳкам астад. хона, дӯстони азиз, полни худ бо ғишти пухта кати омода шудааст. дар дурuni хона якта калидор, ҳаммом астад, термиз, стиральни машина. хона ҳамаш бо ғишти пухта тайёр шудагӣ астад. бо якам аз дигар санг, якам аз дигар қум, ҳамин хел чизо дорад. бо барои об мегӯяд 12 тонага кул астад, оби запас ва оби качайкам дорад ки моторам пайваст кардаги астад, кадоми меша ки хутон хоҳед. дарахтони мевадиҳанда дорад ки уже 1 сола 2 сола. қум, санг, ҳамин хел чизо, шебен бо якам аз дигар астад. дар резаҳои пластикии оригинало мегӯяд ай Москва заказ карда худмон бурдем. даруни хонаҳо 10 ба 10, 6 ба 4 ҳамхел аст ки ошхона дар берун ва дар дурунам дорад. анҷомхона бо дига ҳамхели ҷои аделна барои ҷои ҳезумхона ҳамхел чӯ кардагӣ аст. бадони азиз, обшим ду хона шуда ремонти беҳтарин карда. ду хонаи дигаш, яъне ки ремонтуш нопурра астад. хона мегӯяд бо ҳама чиз ҷор меда, стирали машина ҳамаш қатишон ҳамхел чизои чӣ доранд. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомилаи хубам дорад, яъне ки арзон мешавад. ба кадоми шумо ки дар кор ҳастед, дар ҳамин рақамҳо поёмода занг занед. мо ба ҳасаб маш пайваст метавонед аз ҳамин рақамҳошон дигар маълумотро гиред, арзон карда метавонед. марҳамат. хонаи фурӯшии навбатӣ астад. баҳадурон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар деҳаи Харангонии боло гуфтагӣ астад соҳибшон. ноҳияи Варзоб, деҳаи Харангонии боло, ки ҷойша ки нафаҳмидед, аз соҳибашон пурсида мегиред. 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки ремонтҳои замонавӣ доранд. ошхона, баня, кухни дорад, яъне ки бо аделна кухни, баня аделна ҳаст, ҳам берунӣ, ҳам дурунӣ. ва ремонти хона беҳтарин. дар пеши хона мегӯяд мактаб, пеши шуда мегӯяд мағозаамаш
наздик аст. хона мегӯяд ремонтуша нав кардагӣ аст, мегӯяд срочно мегӯяд сум дар кора ба ан хотири фурӯхтани ҷойи беҳтарина мегӯяд ин хонаро ҳамчун дача мегӯяд истифода бурда метавонед. гирди хона полни худ маҳкама, дарахтони мевадиҳанда, об свет дар пешаш ҳастай. бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд мефурӯшед дар хона, чизе ки ҳаста мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш тайёра дар омада зиндагӣ мекунед. бо нархи $26000 бадуни азиз бо муомилаи хубам дорад. рақамҳои расмияшон аст, дар ин рақамҳошон имо ватсап пайваст доранд ва рақамҳошонам кор мекунад. бо нархи $26000 бо ҳамаи чизи чораш. кадоми шумо мехаред маълумот рақамҳошон навистагӣ аст, метавонед пурра маълумотошро гиред. хона ҳамаи шароитош муҳайё аст. лайкотонро дӯстони азиз гузоред ва навори моро падилса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри ваҳда деҳаи истиқлол 6 шотиқ замин маҳсулот аст ки 14 хона фундаментош рехтагӣ, ду тарафи хона маҳкам аст ки монолитикош рехтагӣ мегӯяд, ду тарафи хона маҳкам, 14 хона фундаментои баланд бо арматурошкати рехтагӣ тайёрай. об свет ҳаст мегӯяд дар наздикиш одамо зиндагӣ доранд. метавонед ки шумо дашти стройкатона сар кунед. уже фундаментош тайёрай. такшуда проекти подвалам мешавад. бо нархи 80000 сомонӣ мегӯяд нақша мондагӣ аст, бо муомилаи хубам мешавад. омада аз пеш мине мегӯяд бо ягон чи савдо мекунем. 6 шотиқ замин, ҳуҷратош 100%, 80000 сомонӣ. рақамошо дар рақамҳои мегафон аст. маълумот дигар маълумотша гиред. агар шумо дар онхали заминаи фурӯшӣ квартира, хонаи тайёр ё ки ягон мағоза, техника, мошин, чизе ки набошад бардорон, инам хел сурат маълумотша рекунед. мо дар видеои оянда рекламада эълонда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои колхози Россия гуфтагӣ аст. соҳибшон назди боғчаи кӯдакона, аниқтараш колхози Россия пеши прокати Москвич гуфтагӣ аст. соҳибшон колхози Россия назди прокати Москвич. якхонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад, 36 квадрати метр. об светаш ҳаст, ошхона, баня, кухни, термиз, кондитсионер дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ремонтша мегӯяд нав кардагӣ аст, таъмири квартира яъне ки замонавӣ кардагӣ. бо нархи 248000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо муомилаам дорад. омада бинед, маъқултон шед, савдо мекунем. 36 квадрати метр ки ранги духонага ҳисоб мехӯед. хоин тақсим карда духонага мекунед. рақамошо 918 вавилон навистагӣ аст. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гиред. агар шумо ягон хонахар бошед, дар комментарӣ нависед ки чӣ хел хона ба шумо дар кора. мо агар замина хонаи квартира агар ки ёфтем, албатта гуфтагиҳои шуморо пешкаштон мекунем. фақат шумо аниқ дастгирӣ кунед, лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз доред падилса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар тарафҳои сангпар гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри кӯлоб тарафи сангпар 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона фундамент рехтагӣ тайёрай. як калидор, хонаҳои 7x3, якта бараки 7x3 шуша мегӯяд деволош бардоштага бардони азиз. 3 дар хона бо қатиш кам хеле сангу қум аделни дорад. дӯстони азиз ки ҳамаш қатиш ҳисоб мекунад. кухни, баня, инчош уже фундаментош рехтагӣ тайёр. 6 сотиқ замин бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзонам муомилаам дорад. омада аз пеш бинед, мега маъқултон шед, муомила мекунем. агар рақамҳои тоҷикистоншон кор накунад, рақамҳои россияшон кор мекунад. дар ин рақамҳошон ватсап, имо пайваст доранд. рақамҳои 918 тоҷикистон, рақамҳои 926 плюс 918 инаш рақамҳои Россия ҳастанд. ба кадоми шумо маъқула ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан, рақамҳошонда метавонед нависед, ё ки дар ватсапшон хубаш нависед, ё ки дар номершон тамос гиред. аз шумо хоҳиш бозам такоша лайкотон нагузоред, навора падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе, территорияи пойтахт, дар райони Сино гуфтагӣ аст. кӯчаи Аҷомӣ 42 дӯстӣ. ҳамин хел навистиян. хаям территорияи райони Сино будааст. ҳамин маълумотшо нафаҳмидам. кӯчаи Аҷомӣ 42 гуфтааст дӯстӣ, ориентир. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. доми 4 ошонае ки дар якумаш қарор дорад. 40 квадрати метрае ки об свет ҳаст. ошхона, баня, кухни, термиз, кондитсионер, ванна ҳамаш замонавӣ часпидага. ремонти хона бениҳоят тоза.
хонаи тоза озода ва равшан. омада аз пеш бинед мега маъқултон мешавад, мегад яъне ки бо арзон карда метиҳем. нархи квартира 315 000 сомонӣ гуфтесиям, бо арзон мешавад духонага, яъне ки бо нархи 315 000 сомонӣ. дӯстони азиз, ба кадоми шумо ки маъқул боша, агар мега аз пеш омада бинед, мега бо ягон сум муомилаи хуб карда метиҳем, танҳо одамони харидор тамос гиранд. номерошо номерои омобайл нависага дар поё 206 катияй, метавонед дар ҳамин рақамҳо тамос гирифта пурра маълумотша гирен. лайкотон нагузорем ва навори моро падилза кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи бадрон қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, яъне ки хонаи фурӯшӣ шаҳри бохтар дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, яъне ки райони кӯйбеш мешавад. ҳамин хел маълумот ҳастай. деҳаи пушкин гуфтага ҳастай соҳибшон. ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, деҳаи пушкин, дигар маълумотша аз соҳибашон мегирен пеши масҷид, пеши медпункт. заминашон 11 сотиқ замин ҳастае ки 4 дар хона кардагия ки бадрон хонаҳо монтаж катор дар теза часпондага ҳастанд, камтар рангу бор, камтар кору борошон мегӯяд мондага, яъне ки хонаро ҳамчун коробка ҳисоб кард, яъне ки хона аз берун шкатур кардага ҳаст, даруноша нагуфти, яъне ки хонаро коробка ҳисоб карда, яъне як дона сурат доштае. 11 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагия, обсвет дорад, ошхона, баня, кухни, пеши мактаб, медпункт ва масҷид мега соҳибшон лаби роҳ да. бо нархи 157 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боза муомила дорад. кадоми шумо мехаред, рақамошо навистага ҳастад, дигар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои профсоюз гуфтага ҳастад, рӯпарӯи госфилармония. ҳамин хел маълумот нависия, рӯпарӯи парк ва госфилармония, тарафҳои профсоюз. як хонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад, 34 квадрати метре. обсвет ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона мегӯяд ремонтҳои замонавӣ, ҳамаи шароитош муайян аст. кухни, гарнитур, стиральни машина, кондитсионер, термис, пардаҳои нав, қолин, ҳамаш қоидавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш, яъне ки таъмин астае. метавонед ки бо хай чӣ кунед. ҳам мега фурӯхта мешавад, ҳам мега алишам мекунем. ягон духонага, сехонага бошад, мегӯяд алиш мекунем, мегӯяд яъне ки мошин намекунем, мегӯяд тоқа ба квартираи духонага, сехонага алиш мешавад. кадоме ки агар сумкати мехарад, бо нархи 295 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзонтара мешавад. танҳо мега одамони харидор мега занг зананд, муомила мекунем. дар номеро смс нанависен ва дар бевақтҳо мегӯяд занг, на фақат рӯзона занг занем, мегӯяд дигар маълумотошо ба шумо мефаҳмад. 295 000 сомонӣ. ба кадоми шумо агарам вариантошон мувофиқ боша, метавонед ки аз рақамошон дигар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи бадрон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бозистонӣ дар ноҳияи ашт, деҳаи шаҳидон гуфтага ҳастаи соҳибшон. шаҳри хуҷанди бозистонӣ, ноҳияи ашт ва деҳаи шаҳидон гуфтага ҳастаи соҳибшон. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як хонаи 6 ба 4 духтага, ки хона коробка дигар чизош кардагӣ нестае. об мега ва свет дорад, мега соҳибашон мега дар пешаш одамо зиндагӣ дорад, мегад яъне ки хай бо дигар маълумоти пураша аз соҳибашон мегиред. нархи хона мегад 40 000 сомонӣ астае, бо арзон мешавад. 8 сотиқ замин, як хонаи 6 ба 4 коробка, гирди варанашда поли одамо зида, об светам дорад, мегад соҳибшон. ба кадоми шумо агар маъқул аст, рақамошо навистага астад, метавонед ки бо як бор дига маълумотҳои пурра ва садфотиша аз худашон гиред. дӯстони азиз, гирдаш хай чӣ хеле ки дидисен ҳуй астае, бо хай тамос гирифта пурсен. лайкотон нагузорен ва силикаи навори моро дар ватсапимотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар маркази шаҳри бохтар гуфтага астаи соҳибшона, ки квартира мега дар маркази шаҳри бохтар мега, яъне ки нагуфтанд ки имина дар куҷо шаҳр. барои ҳамин узри зиёд наша аз соҳибашон мепурсен. духонага квартира астае ки дар дуюм ошина қарор дорад, 42 квадрати метре. обсвет ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона хай ремонтош хуб аст барои зиндагӣ кардан. садфотиша парда марда, яъне кресла ва абой часпондагия. 175 000 сомонӣ нақша гуфтесиам, бо ягон сумга муомила мешавад. ин доми чанд ошона аст, инашам нагуфтам, бардоне узри зиёд, барои ҳамин бо пурсида мега, барое ки аз мо вобаста намекунад. номерошон мегафон аст, кор мега. нархи квартира 175 000 сомонӣ, духонага дуюм ошона, 42 квадрати метр.
бисёри бад гап намезарад дӯстони азиз, яъне ки агар ба шумо маъқул бошад маълумото дигар гирен, фақат чо кунен лайкотон нагузорен ва силкаи навори моро дар ватсапи мотон поделиться кунен. квартираи фурӯшии навбатии Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шомансур гуфтагасад назди бозорчаи 9 километр, яъне ки ноҳияи Шомансур пеши бозорчаи 9 километр гуфтагасад соҳибшон. хона бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, бо ҳамаи чизаш. духонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошина қарор дорад, 54 квадрати метре ки обсвет ҳастае, ошхона, баня, кухонаи кондитсионер, термиз, ванна ҳамаш ҳастае. хона ремонти замонавӣ карда бо сифати баланд кати мега соҳибшон, яъне ки дуруни хона хело калон ҳастае. 54 квадрат ки дар ҷои ранги сехонагам кадам мешавад ки дурунуш маҳсулоташ калон ай. 5-ум ошина 54 квадрати метр духонага квартира бо нархи 370 000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем, бо муомилаи хубам дорад, яъне ки бо нархи 370 000 сомонӣ хона бо ҳамаи чизи чораш. Шомансур назди бозорчаи 9 километр. ба кадоми шумо дӯстон агар ки маъқул ки бошад, агар харидор бошем бо арзон мекунанд, номерои мегафоншон нависидагаса, аз ҳамин рақамҳошон пурра маълумотша занг зада гирем. шумо дам агар ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ, хона, мошин, техника, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, сурат, маълумот, адрес, чизе ки дорад нависе роя кунем, мо дар видеои оянда инам хеле рекламада мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. То видеои оянда.